Дуруд, дӯстони азиз, ман ҳастам Набиҷони Садабёр, хабарнигор рӯзномаи Хатлон. Дӯстони азиз, театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар ба хотири ҳунарманди воқеан асил, ҳунарманди театр ва кино, ҳунарманде ки пайваста аз ҳасояш лаззат мебурдем ва фароғат мебурдем, Алоуддин Абдуллозода, барномаи театр кунонидашудаи зери унвони «Поси хотир» ташкил карда шудааст ва дар ин театр айни замон тамоми ҳунармандон, дӯстдорон ва ҳаводорони он ҳунарманди асил ва зиндаёд Алоуддин Абдуллозода гирд омаданд ва мо низ дар ин ҷо ҳузур дорем. Аз ҷараёни ин ҳамоиши бисёр ҳам ҷолибу диданӣ баҳри шумо қисса мекунем. Бахшида ба гиромидошти ҳунарманди театр ва кино Алоуддин Абдуллоев чорабинии ёдбуд таҳти унвони «Поси хотир» аз ҷониби ҳунармандони театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷони шаҳри Бохтар доир шуд. Чорабинӣ дар театре баргузор шуд, ки ин ҳунарманди асили зиндаёд дар он шӯҳрати ҷаҳон ёфт. Дар ин рӯз саҳни театрро меҳмонон, хешу ақрабо, ҳаводорон ва устодону шогирдони Алоуддин Абдуллозода пур карда буданд. Ман Алоуддин аз соли 81 мешиносам. Вақте ки бори аввал институти санъат ба дар ҳамон назди аудиторияшон вая дидам, як бачаи хеле табассуми зебое дошт ва аз ҳамон вақт мо ҳамеша дӯст, рафиқ, хешу табор бар ин муносибат доштем. Ва соли 2000-ум, ба фикрам, Алоуддин маро ба театр овард, ба театри Қурғонтепа барои спектакл монда ва дар ду спектакл ҳамроҳаш кор кардам. Ва медонед, он як вақте ки ревизори Гоголе мемондем, як дар вақти як тамрин ҳамин хел кор кард, ки ман саҳнаи охирони спектакл буд. Баъд ман гуфтам: «Алоуддинҷон, ин хел кор накун». То ин дараҷая баъд дода мешуд ба кор. Ман гуфтам: «Бори дигар агар ҳамин хел бозӣ кунӣ, дилат аз кор мемонад». Ва барои бачаҳои театр мегуфтам, ки ибрат гиретон, дар наздатон як актёри барҷаста аст. Чунки, масалан, агар як рақсро мо 20 маротиба аз нав баргашта кор кунем, Алоуддин гӯё ки бори аввал рақс мекунад. Ин як, чӣ хел гӯям, як шахсе буд, ки санъати актёрӣ барояш хеле азиз буд. Дар ҳамон саҳнаи ҳавлии бобии мо ана тапчан буданд, дар ҳамонҷа ана саҳна мекарданду мо дар поён истода. Ана ин кас ба гуфти мардуми рӯз, ки талант из Бога буд, як ҳунари худодод додам, худодод буданд, ки аз ҳамин овони ишқеле ки ана бобои мо, падарои мо нақл мекарданд, ҳамин таваллуд шуданаш уже ҳамин чизи шӯхиёш буданд. Оста оста тарбия ёфтанд, то ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон расиданд. Имрӯз ана бисёр дардноке барои мо сухан кардан, ки ана бародари мо дар назди мо нестанд. Бисёр эҷодиёш, эҷодошон монданд, монда рафтанд. Мо фахр мекунем, ки садсолаҳо бародари моро ҳурмату иззат мекунанд, дар ёди мардум мемонанд. Яздони пок шукрона мекунем, ки дар ҳамин авлод мо ҳам таваллуд шудагием, ки мо авлода аз рӯи ана бародари азизи мо, акаи азизи мо Аловддин Абдуллоев моро ҳам ёд мекунанд, авлоди моро ёд, шукрона мекунем. Чорабинӣ бо дидан аз намоиши сару либос ва лавозимоти театрие, ки Алоуддин Абдуллоев дар саҳнаҳояш истифода мекард, оғоз гардид. Фирӯза Шарифӣ, муовини раиси вилоят, ва ҳамроҳон пас аз дидани намоишгоҳ ба саҳни толор даромада, ёд аз устоди ҳазли тоҷик, собиқ сардори раёсати фарҳанги вилоятро карданд. Баъди суханронӣ саҳнаи театркунонидашудаи «Поси хотир» оғоз гардид. Ҳунармандони театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонов бо хондани шеъру тарона дар бораи ин ҳунарманди мардумӣ саҳнаи ёдбудро оғоз карданд. Бояд гуфт, ки саҳнаҳои омодашударо саропо ҳазлу шӯхӣ ва саҳнаҳои пешниҳодкардаи Аловуддин Абдуллозода, ки чанд сол қабл пешкаши ҳаводорон карда буд, дар бар мегирифт. Охир духтари мо ҷавон аст, ӯ зеби як ҷаҳон аст, ҷабри калон мешавад, ғаму армон мешавад. Шумо пири ларзона бемадора дар хона бо зан доред, панҷ-шашта фарзанд доред. Ба хотири арҷгузорӣ ба хизматҳои шоистаи ситораи нотакрори санъати асили театр ва синамо, устоди ҳунар Аловуддин Абдуллоев, имрӯз мо маҳфили поси хотирро дар театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар, дар театре ки ҳунар ҷӯш мезанад. Дар театре ки ин ситора ба самои баланди санъат парвоз кард, дар театре ки ӯро шахсият кард, ӯро ҳунарманд кард, ин маҳфилро баргузор мекунем. Ва ба ҳамагон маълум аст, ки ҳунару истеъдоди ин нобиғаи нотакрори санъати асил ба дилу дидаи мардум роҳ ёфта буд. Ва сад афсӯс, ки имрӯз фарҳанги миллат як нобиғаеро аз даст дод. Ва фикр мекунам, ки он хизматҳое ки ин ситораи ноёб, ин ҳунарманди асили театр ва синамои тоҷик баҳри фарҳанги миллат кард, садсолаҳо барои ин миллат, барои ин миллати тамаддунофар хизмат хоҳад кард. Туда туғри кадум нашуд, як бало карда худам ба туғри кадум саҳнае буд, ки марҳум Аловуддин Абдузода чанд сол пеш пешкаши ҳаводоронаш карда буд ва дар ин чорабинӣ дубора ба таври зинда аз ҷониби ҳунармандони театри болозикр ба намоиш гузошта шуд. Чиз гуфтай? Розӣ шудай? Мирзоҷон, розиай. Розӣ, розӣ. Ҳамин зӯр задум, зӯр задум, туда нашуд. Як бало када худум тӯғирӣ кадам. Тӯба, тӯба. Маврид ба ёдоварест, ки мардум ин ҳунарманди равоншодро бо барномаи шӯхиҳои Аловуддин мешиносанду то ба ҳол эҳтиромаш мекунанд. Ба хотири дидан аз ёдбуди ҳунарманди маҳбуби тоҷик Фирӯза Шарифӣ то рӯзи 15 май, ки рӯзи мавлуди шодравон Аловуддин Абдуллоев аст, дари театрро барои мухлисону ҳаводоронаш кушода эълон намуд. Набиҷони Сайдаброр, Фирдавс Умаров, рӯзномаи Хатлон. Эй занак, ки мепазӣ суманак, ҳезумота меорум, гул дар ҳад мекорум, то вақти зинда ҳастам, аз доманат.